салому дуруди бепоён мардуми азиз. Аз ҳамон рӯзе ки ҳамин ҳоҷи маъруф пашми дин ҷаспон дар сараш, мой мир не то стал. Он мою психику поломал. Ҳамин доим дар сарам 3-4 савол тов мехӯрад. Ман бояд ин савола битам. Ман бояд ин савола бидиям, бояд ман ҷавоб бигирам. Ман як чиша тамоман намефаҳмам. Пеш аз пересадка кардан дар сар ҳамун мӯйрон, пашмрон. ҳамин маъруф, ҳамин савол таба маъруф. Ӯ пашма то як тор мегиранд, як тор мегиранд, вақти бисёр мерад. Ты чӣ хел дар пеши ӯ бародарот якта буд ё ки дута буд? Намедонам, 2 каса буданд, 3 каса буданд ё ки 1 каса буданд. Ты чӣ хел дар пеши ӯ бародарот тепача истодӣ? Оҳо якта ӯ пашма канданд. Оҳо бояд ба решаш гиранд, ки вай решаш основной, ҳамун решаш ки бояд дар сари ты часпонанд. Ты чӣ хел дар пеши ӯ бародарот ҳамин намедонам динг истодӣ мегӯянд, тепача истодӣ мегӯянд, ё ки умбача истодӣ мегӯянд. Ты чӣ хел дар пеши бародарот ихел тепачами умбачами динг истодӣ, ки оҳо якта ӯ пашма канданд. Ӯ бародарот дар шаби хобаш талхакаф нашад даҳани девонаи туннели ваҳдата дида. Товбаи худо. Даҳани ӯ туннели ваҳдата ҳамаш тамошо кард ба фикрам. Чӣ хел ты 4 соат 5 соат хеле истодӣ? Ман я в шоке. Хай ладно, ин саволи якум буд. Саволи дуюм. ҳамин вақте ки худата дар оина мебинӣ, дар оина мебинӣ, худа вақте ки меисти дар оина мебинӣ, вақте ки фикр мекунӣ ки дар сарат пашми кинай, худата дар оина дидестӣ, худат медонӣ ки ӯ пашми кинай дар сарат. Худта чӣ ҳис мекунӣ? Вақте ки худта дар оина мебинӣ дар сарат пашми кинай, худта чӣ ҳис мекунӣ? Хай ин ладно, ин дуюм савол. Сеюм савол. Вақте ки янгам косаи шӯрбо мебиёранд, хӯрок мебиёранд, мехӯрӣ, яки як тораш динг дар косаи шӯрбо меафтад. Ту бая мегирӣ, мекунӣ, мепартоӣ, баъд мегӯӣ хай пашми кин ҳалола мехӯрӣ. Ё ки ҳамун шӯрбоям мепартоӣ. Ба фикри ман мегӯӣ ки пашми кини худама ҳалола мепартоӣ, ина мегирӣ мехӯрӣ. Тебе приятно? Тебе всё это приятно? Ты бовар кун. Не, всё, хватит. Этот мой мир не то стал. Ина бо ҳоҷӣ мегӯянд. Фаҳмидам.